овоз трах парах шид. баъд биромадем нигоҳ кардем ки ҳамихе як группа бачаҳо ҳамун тараф давидан тарафи боло. ҳамин ҷавонои қадбаланд буд, калоно майдане калоно буд. шоми 28 март як гурӯҳи ҷавонон дар маҳаллаи гипраземи душанбе канори пойгоҳи ҳарбии 201-уми Русия дар назди бинои баландошиёна муноқиша карданд. шишаҳои чанд мошинро шикастанд. ҳисоб кардем ки 5 мошини осебдида ҳанӯз дар ҷои пешини худ истодаанд. шоҳидон мегӯянд баъзе аз ҷавонони ҳамлагар рӯйҳои худро бо ниқобҳои тиббӣ пӯшонда буданд ва ба ҷавонони маҳалла ки дар кӯча ва майдончаи варзишӣ буданд ҳамла карданд. мо ҳамҷа бозӣ доштем, соат 8 буд. хеле буда футбол бозӣ доштем. яке ҳамис ҳамла кардан ама дигар рост дигар ягонта шаҳмия рӯшонам надидум. рӯшон ба ҳамхе наморни каптешни маҳкам данамас. дар дастошон ҳам айчи буд, оҳан поҳан чӯб чизе доштан ҳам дар дастошон ҳам айчи буд. ба ман имшаб хона кардам пом фақат дар када ҳисоби нерви дасти пом ба худо. чӣ хел наметарси қадар халқ дар дастшонам қадари арматура дубинкои хеле чӯи дар дастшон ҳамашон муск рехта рафтан. ба гуфтаи сокинон шумори ҷавонони ҳамлагар бештар аз 50 нафар будааст. ҳарчанд сокинон мақсади ҳамлаи ҷавононро нафаҳмиданд, мегӯянд ҳисси бадбинӣ ба маҳалла ва сокинонашро доштанд. баъзе шоҳидони ҳодиса шунидаанд ки ҳамлагарон шиорҳои несбот бачаҳои гипроземро такрор мекарданд. дидем ки 60-70 нафар ҳисоб шун ки ҳамин тараф биромаданд. нимаша ин тараф арматурунам хеле чӯйнам хеле чиянку чӯй бақват оҳана дубинам хеле ҳама чиз дидем дар дасташон. таварам доштам. мақомоти корҳои дохилӣ мегӯяд ки баъди чанд лаҳза ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда чанд нафарро дар робита ба занозанӣ боздошт карданд. аз ин ҷавонон то ҳол ном бурда нашудааст, вале мақомот таъид карданд ки ин гурӯҳ мактабхон ва донишҷӯён буданд. шодмон ятим, нисо расулова, озодӣ, душанбе.